الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бародарони гиромӣ, ҳамдиёрони азиз, бинандагони барномаи онлайнии Маркази Исломии Ҷумҳурии Тоҷикистон, имрӯз дар ин барномаи онлайнӣ дар мавзӯи дӯстӣ ва бародарӣ мехоҳем, ки бо шумо суҳбате дошта бошем. Ва ин мавзӯъ чӣ аз нигоҳи Қуръон ва чӣ аз нигоҳи аҳодиси паёмбари гиромӣ, Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васалам, ва чӣ аз суханони бузургони дин дар бисёр мавзеъҳо таъкид шудааст. Ва бинем, ки ин масъала бисёр масъалаи муҳимӣ ва дар Қуръон Худованд бар мо шумо хабар додааст, ки ба номи Худованди бахшояндаи меҳрубон: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. Худованд дар ин ояи муборака мову шуморо дастурамал медиҳад ва хитоб мекунад, ки ҳамаи муъминон бародари якдигар ҳастанд, барои ислоҳи якдигар. واتقوا الله لعلكم ترحمون. Яъне ки Худованд мову шуморо дастурамал дода истодааст, ки аз Худо битарсед, то ки Худованд болои шумо раҳм кунад. Ана ҳамин бародариро ба ҷо овардан ва ислоҳи байни якдигарро риоя кардан ва аз Худо тарсидан, ин ҳама боис мешавад, ки Худованд болои ҳамаи мову шумо раҳм мекунад ва раҳмша арзонӣ меорад. Пас ин ояи муборака худ далели он аст, ки ҳамаи мову шумо аз рӯи диндорӣ ба якдигар бародар ҳастем ва бародарии мову шумо бояд ки дар ҳама ҳолат амалӣ шавад, анҷом биёбад, риоя шавад. Ки дар ин мавзӯъ, чуноне ки гуфтем, дар ҳадисҳо ҳам паёмбари гиромӣ таъкидҳо карданд ва дар ҳадисҳо ба мо шумо хабар доданд. Ва дар яке аз ҳадисҳо паёмбари гиромӣ саллаллоҳу алайҳи васалам мефармоянд: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره. Дар ин ҳадис паёмбари гиромӣ мову шуморо хабардор месозад, ки мусалмон бародари мусалмон аст. Ҳеҷ гоҳ мусалмон бояд бародари худша зулм накунад. Яъне мо агар назар кунем, имрӯзҳо мебинем, дар ин ҷамъияте ки зиндагӣ мекунем, мутаассифона, дар баъзе ҳолатҳо ва ё чӣ дар муҳоҷирати меҳнатӣ, ки имрӯзҳо фарзандои мову шумо дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор доранд, дар баъзе маврид бародаро якдигара дар ана ҳамон муҳоҷирату дар мусофират болои якдигар зулм мекунанд. Ҳоло он ки дар ин ҳадис таъкид шудааст, ки мусалмон бародари мусалмон аст: المسلم أخو المسلم لا يظلمه. Дар ягон ҳолат, дар ягон сурат бояд ки мусалмон бародари худша зулм накунад. Мешавад ҳолате, ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ, як мисол биёрем, баъзе бародарое ҳастанд, ки бародарои худшона зулм мекунанд. Зулм ба чӣ сурат? Яъне ки дар як ҷои корӣ кор мекунанд, ҳамон маошшона ё ки музди меҳнатшона сари вақт пардохт намекунанд, ё ки аз ҳамон маоши бародарон як фоизи муайянша беиҷозаташ ва бехабари ҳамон бародар аз худ мекунанд, ки ин аллакай аз нигоҳи ин ҳадиси паёмбари гиромӣ ин аллакай зулм аст, ки ин амала ҳам Қуръон ва ҳам ҳадис маҳкум мекунад. Ва дар давоми ҳадис паёмбари Худо ولا يخذله гуфтанд, яъне ки бародари мусалмон чӣ кор мекунад? Ҳамеша дасти кӯмак дароз мекунад, дар ҳоли ногувор бародарша қарор намедиҳад, намегузорад, ки дар як ҳоли ногувор қарор бигирад. Ва имрӯзҳо мебинем мову шумо, ки як бародаре ки ба як мушкилӣ дучор мешавад, як вазнинӣ болои сараш меояд ва ба бародараш муроҷиат мекунад, чӣ ӯ бародар бародари динӣ бошад ё ки бародар аз рӯи насаб бошад, яъне ки аз ҳисоби як падару модар бошад. Ва ана ҳамон бародар, вақте ки ду мусалмон ба якдигар бародар ҳастанд, ҳатман бояд ки ҳоҷати ин бародарша бароварда кунад. Ба хотири чӣ? Ба хотире ки бекӯмак нагзорад, кӯшиш кунад, ки ҳоҷаташ равона шавад ва ҳоҷаташ бароварда шавад. Ва агар мо дар Ин мавзӯъ, дар ҳамин масъалаи ولا يخذله назар кунем, мебинем, дар ин ҷамъияте ки зиндагӣ мекунем, баъзан ба гӯши мо ҳамчун ходимои дин мерасад, ки ду бародар бо якдигар дар муомилаи хуб қарор надоранд, ҳоло он ки аз як падару модар ба дунё омаданд, аз як батн ба дунё омаданд, аз як пистон шир ба даҳон гузоштанд, аз як зарф хӯрок хӯрданд, зери як болин сар гузоштанд. Бинем, ки мешавад замоне ки як бародар доро аст ва як бародар ба мушкилӣ дучор шудааст ва он бародар чӣ кор мекунад? Дасти кӯмак дароз намекунад, то ки ҳоҷати он бародар бароварда шавад. ولا يحقره. Ва мусалмон бародари мусалмон дар ҳолате аст, ки таҳқир намекунад мусалмон мусалмона, бародари худша таҳқир намекунад, беобрӯ намекунад, беиззат намекунад, обрӯша намерезонад. Ин се масъалае, ки паёмбари гиромӣ дар ин ҳадис баён карданд, барои мо шумо бояд, бинандагони гиромӣ, ҳатман бояд ки дастурамал бошад. Ва мо дар фазилати дӯстию бародарӣ аз нигоҳи дини мубини ислом суҳбат карда истодем. Мо дар давом боз бо шумо ба саволҳое, ки мешавад, посух мегардонем, худо хоста бошад. Ва бинем, ки ҳамин як ҳадиса агар мо хуб андеша кунем дар атрофи як ҳадис, ки се масъалаи муҳимира, ки паёмбари худо гуфтанд, мусалмон бародари мусалмон аст замоне ки зулм накунад барои болои мусалмон ва замоне ки бекӯмакаш нагузорад, яъне ки дасти кӯмак дароз кунад дар ҳолати тангдастишу нодориш, ва обрӯ эътиборша паст накунад, ҳеҷ гоҳ гумони бад накунад нисбати як бародараш. Ин ҳадис барои мо шуморо бояд ки дастурамал бошад. Пас ҳамин аст, бинандагони гиромӣ. Имрӯз мо шуморо месазад, ки ҳатман чӣ аз бародарое, ки аз рӯи насабӣ аст, ва чӣ бародарое, ки аз рӯи диндорӣ бо мо шумо бародар ҳастанд, ҳамин бародариҳо, ҳамин дӯстиҳо бояд ки риоя шавад. Ва дар дигар ҳадис меояд: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Бинем, ки як бародариву ухуват вақте ки анҷом меёбад, амалӣ мешавад, ин бародарӣ ва ин дасти кӯмак дароз кардан боиси кӯмаки Парвардигор мегардад, ки дар ҳадис омадааст: والله في عون العبد ما دام العبد في عون أخيه. Паёмбари гиромӣ дар ин ҳадис мефармоянд, ки Худованд дар кӯмаки банда қарор дорад, модоме ки банда дар кӯмаки як бародараш бошад. Ва мову шумо имрӯзҳо мебинем баъзе нафарро, афродое, ки ба чӣ мушкилиҳо дучор мешаванд, агарчи аз дунёдорӣ дунёи зиёдам ки дошта бошанд, аммо мешавад як ҳолатҳое, ки ба як мушкилиҳое, ки он мушкилӣ ба пул бартараф намешавад, ба моли дунё бартараф намешавад. Ва ин ҳадис далели он аст, ки Худованд дар кӯмаки банда қарор дорад, модоме ки банда дар кӯмаки бародараш бошад. Мову шумо имрӯз агар ки ба кадом як мушкилие ки рӯбарӯ мешавем, худои нохоста, кӯшиш кунем, ки тибқи ин ҳадиси пайғамбари Худо صلى الله عليه وسلم амал кунем ва бародарое, ки ба ягон мушкилие ки дучор мешаванд, ҳатман дасти кӯмак дароз кунем. Вақте ки мо дасти кӯмак дароз мекунем ва бародаримона дар амал амалӣ мекунем, анҷом медиҳем, ва ҳамин кӯмак кардани мо, дастгирӣ кардани мо бародари муъмина боиси чӣ мегардад? Боиси он мегардад, ки Худованд болои мову шумо раҳм мекунад, шафқат мекунад ва Худованд болои мову шумо раҳматча арзонӣ меорад. Ҳастанд имрӯз бисёр афроде, ки дар ҷомеа шикоят мекунанд аз тангдастӣ, аз нодорӣ, аз хуб набудани кору фаъолиятчон, бар зами оне ки аз дунё ба миқдори муайян дунё доранд. Барои ин гуна нафаро дастур ва пешниҳоди мо ҳам ҳамин аст, ки кӯшиш кунем, ки ҳамеша дар кӯмаки як бародари мусалмонмон қарор дошта бошем ва ҳамин кӯмак кардани бародар боиси кӯмаки Парвардигор мешавад болои мову шумо. Ва дар ҳадисе омадааст, ки قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Пайғамбари Худо صلى الله عليه وسلم дар ин ҳадисшон мефармоянд: муъмини комил нест яке аз шумо. То ин ки дӯст надорад барои бародараш он чизере, ки дӯст медорад барои худаш. Ва ана ҳамин дӯст доштани ҳар чизе, ки барои худмон дӯст медорем, ва бояд барои бародармон дӯст бидорем. То замоне ки ҳар чизере, ки аз дунё, аз охират барои худмон дӯст медорем, барои бародармон ки дӯст надорем, имони мову шумо комил намешавад, муъмини комил ба ҳисоб намеравем. Яке аз ана ҳамон шартҳои комил шудан ва пурра шидани имони як шахси мусалмон замоне будааст, ки ҳар чизере, ки барои нафси худмон дӯст медорем, ҳатман барои бародармонам бояд ки дӯст бидорем. Имрӯзҳо мешавад, дар байни бародаро баъзе бародаре аст, ки аз рӯи дунёдорӣ як бартарӣ дорад, пешрафт дорад, ва барои ана ҳамун бародаро зарур аст, ки дигар бародарҳое, ки аз рӯи дунёдорӣ дастшон кӯтоҳ аст, ҳатман ҳар чизере, ки аз рӯи хонадорӣ бошад, аз рӯи дастархондорӣ бошад, аз рӯи обрӯи иззат бошад, ҳар чизере, ки барои худаш он бародар муҳайё мекунад ва дӯст медорад, ки ҳамин шароит муҳайё бошад, ҳатман барои бародаршам омода кунад, то ки ҳамин амал сабаб мешавад, ки имони ин бародар комил шавад. Пас бинем, ки бинандагони гиромӣ, чӣ ояи муборакае, ки тиловат кардем, ин худ далели он аст, ва чӣ аҳодиси Паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллама баён кардем, ҳамаи ин далели он аст, ки мо вақте ки бародари худа эҳтиром мекунем, дастгирӣ мекунем, болои бародар зулм намекунем, обрӯша намерезонем ва бекӯмак намегузорем, ҳамеша аз ҳолу аҳволаш бохабар ҳастем, дар ин маврид пешравӣ ва комёбии ҳам дунё ва ҳам охирата Худованд бар мову шумо арзонӣ меорад. Ва чуноне ки дар ояи муборакаам ки гуфтем, ки аз Худо битарсен, то ки Худованд болои шумо раҳм кунад. Замоне ки мо бо як бародари мусалмонмон бародариро амалӣ мекунем, анҷом медиҳем ва кӯшиш мекунем, ки бародарии мо аз рӯи ана ҳамон дастуроте, ки дар Қуръон ва дар ҳадис омадааст, аз он берун набошад, ҳамин амали мову шумо боис мешавад, ки Худованд раҳматша болои мову шумо меорад. Вақто ки раҳмати Худо болои инсон омад, то ки Худованд раҳм кард, ба сабаби ҳамин амалҳо инсон метавонад, ки аз тамоми мушкилиҳое, ки ҳаст, аз болои сари инсон рафт шавад, дур шавад. Ва инсона Худованд дар дунё, чӣ аз рӯи ибодат бошад, чӣ аз рӯи иморат бошад, чӣ аз рӯи бандагӣ бошад, чӣ аз рӯи муомилот бошад, чӣ аз рӯи обрӯ, эътибор дар ҷомеа бошад, албатта ки инсон комёбу муваффақ мешавад. Пас ҳамин аст, мову шуморо месазад, ки тибқи дастуроте, ки Қуръон ва аҳодис ва ана ҳамун гуфтаи бузургоне, ки мову шуморо таъкид карданд дар ин масъалаҳо, мо бояд ки ҳатман амал кунем. Ва дар дигар ҳадис омадааст дар масъалаи ана ҳамон аёдат кардан ё зиёрат кардани як бародар, аз ҳолу аҳволаш бохабар шидан чӣ қадар фазилату дараҷот дорад, ки قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من زار أخا له في الله ناداه مناد أن طبت وطاب ممشاك. Пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ин ҳадисшон мефармоянд: шахсе ки зиёрат кард як бародарашро аз барои Худо, як бародарашро зиёрат кард аз барои Худо, гӯянда ва фарёдкунандаи аз осмон ба ӯ мегӯяд: «Чӣ хуш хуб гашт гаштӣ ва хуб гашт қадам ва қадамзании ту». Бинед, ки аз осмон нидо меояд барои ана ҳамун шахсе, ки як бародарша аз барои Худо рафта аз ҳолу аҳволуш хабар мегирад, ва ҳамин сабаб мешавад, ки ана аз осмон фарёдкунанда ва садозанандаи садо мекунад, ки чӣ хубу хуш гаштӣ, яъне ки ҳамин амали ту бисёр қобили қабули даргоҳи Парвардигор шуд, ва чӣ хуб гашт қадам задани ту, яъне ки ҳар қадаме, ки дар ҳамин аёдат кардан ё зиёрат кардани бародари муъмин Ин шахс гузоштааст, дар назди Парвардигор, дар назди Офаридгор қадру манзалати хоси худша дорад. Яъне ки мо дар зоҳири ин ҳадис агар назар кунем, як шахс бародарша рафта аёдат мекунад, хабар мегирад, аз ҳолу аҳволаш бохабар мешавад. Мо фикр мекунем, ки хуб, ки вазифаи инсонии ман аст, ки рафта аз ҳоли аҳволи бародарам бохабар шудам. Аммо ин хабар гирифтан, зиёрат кардан боз аз нигоҳи дини мубини ислом чӣ қадар фазилату дараҷоте дорад. Мебинем, ки аз осмон садокунанда ва фарёдзананда садо мекунад, ки чӣ хубу хуш гаштӣ, яъне ки чӣ ҳолати хуб болои ту аст, чӣ қадамҳои ту хуш гашт дар рӯи замин. Ва ҳар қадаме ки гузошта ба сӯи хонаи он бародар ки инсон ки рафт, албатта ки инсон бо чандин аҷру ҳасанота Худованд дар номаи аъмоли ин шахс китобат мекунад. Ва дӯстиву бародарӣ гуфтем, мавзӯе ки мо дар масъалаи дӯстӣ аст. Лабай, лабай, лабай. Ва алайкум салом ва раҳматуллоҳ. Хоб, гӯш мекунам савол. Хоб, баъзе бародарое ҳастанд, ки пулдору молдор ҳастанд, аз рӯи пулдорӣ, молдорӣ. Саволи шумо ҳамин хел: баъзе бародарое ҳастанд, ки аз ҳисоби пулдорию молдорӣ, насабдорӣ дар баъзе ҳолат бо бародарошон қатъ мекунанд рафту омадшон. Ҳамин хела? Саломат бошед, саломат бошед. Хоб, рафти суҳбат боз саволҳо шудан мегирад, мо ба навбат ҷавоб мегардонем. Ва ҳамин ҳадисе ки баён кардем, ин худ далели он аст, ки ҳар қадаме ки мо шумо мегузорем ба сӯи хонаи дӯсту бародармон, албатта ин ҳама подошу фазилату дараҷот аст. Ва мо шумо медонем, ки мо дар дунё ҳатман бояд ки дӯстимона ба хотири ризомандии Парвардигор барқарор кунем, ки дар яке аз қавлҳои ҳазрати Луқмон, ки ба фарзандаш гуфтанд, ки э писаракам, силараҳмира бо хешовандон пайваста силараҳмӣ кун ва бо бародаронат эҳтиром бигузор. Яъне ки силараҳмӣ бо хешовандон ва эҳтиром бо бародаронат пайваста бошад. Ва ҳамин силараҳмӣ ва ана ҳамин эҳтиром кардани падару эҳтиром кардани як дӯст, як рафиқ инсона чӣ кор мекунад? Ба соҳиби фазилату дараҷоти зиёд мегардонад. Пас ҳамин аст, қавмои муҳтарам, мо бояд ки ҳатман ана кӯшиш кунем, ки бародарию дӯстимон аз барои Худо бошад. Дар ин ҷа як бародар савол карданд. Саволшон ҳамин буд, ки баъдан ё ки аз рӯи насабдорӣ бародаришона, дӯстишона қатъ мекунанд, баъде ки пулдор мешаванд, ё ки аз ҳисоби насабшон бо бародарошон, бо дӯстошон дӯстиро барқарор намекунанд. Ин саволдиҳанда бародар савол кардааст, ки аз нигоҳи дини мубини ислом чӣ аст. Албаттара ки уламо баён мекунанд, ки истаксиру мин алихвон фа инна ликулли муъминин шафоа фалааллака тадхулу фи шафоати ахих. Яъне ки бисёр кунед, гуфтанд уламо, дӯстотона, рафиқотона, рафиқое ки ба таҳқиқ ҳар як рафиқ, ҳар як дӯсте ки ба хотири Худо дӯстӣ мекунад, дар рӯзи қиёмат метавонад ки шафоатгари якдигар бошанд. Ва мо дар якдигар ҳадисе медонем, ки паёнбари гиромӣ, расули акрам саллаллоҳу алайҳи васалам дар ҳадисшон мефармоянд, ки сабъату юзиллуҳум ллоҳу фи зиллиҳи явма ла зилла илла зиллуҳ. Яъне ки ҳафт гурӯҳе аст, ки дар рӯзи қиёмат Худованд дар зери сояи арши худаш ҷо мекунад, магарам ки дар он рӯз ғайри сояи арши Худо дигар соя вуҷуд на. Яке аз ҳамун ҳафт гурӯҳ якеш ҳамон аст, ки ва раҷулани таҳабба филлаҳи иҷтамаа алайҳа ва тафаррақа алайҳа, ду марде ки бо якдигар ба хотири Худо дӯстӣ мекунанд ва ба хотири Худо аз якдигар ҷудо мешаванд. Яъне ки имрӯз мо муроҷиати мо ҳам барои тамоми мардуми Кишвари азизмон ҳамин аст, ки вақте ки як дӯстӣ мекунем, ба хотири Худо бошад, якҷо ҷамъ мешавем, ба хотири Худо якҷо ҷамъ шем. Вақте ки аз якдигар ҷудо ҳам ки мешавем, ба хотири Худо ҷудо шавем, ки ҳамин дӯстии мо ба хотири Худо ки шуд, ё ки чуноне ки қавли бузургоре ки гуфтем, ки мову шуморо таъкид мекунанд, ки дӯстони зиёд, дӯстоне ки аз барои Худо дӯстӣ мекунанд, дӯстони зиёд пайдо кунед, то ки ин дӯсто дар оянда шояд ки якешон шафоатгари шумо бошанд. Ба ҳамин хотир мо ба хотири Худо дӯстӣ кунем, ба хотири ки на пул бошаду на мол бошад. Ва он бародароне ки аз рӯи пулдориву соҳибкорӣ, ё ки ин мутаассифона на дар ҳама дида мешавад, баъзе вақт дида мешавад. Бахшиш, лабай, лабай, лабай. Ва алайкум салом ва раҳматуллоҳ. Гӯш мекунам саволтон. Байни ду дӯст, байни ду дӯст. Аҳа, аҳа. Бародаришона ба хотири ягон камбудӣ қатъ мекунанд, а? Аҳа, саломат бошед, саломат бошед. Ин ба саволи баъдӣ. Ва ҳамин дӯстиву бародарӣ, ки дар дунё ба хотири Худо буд, албатта ки ҳамон қадар қуввате дорад, ки дар рӯзи қиёмат дӯсти худша аз ҳамон ҳолати ногувор, ки бинен, дар рӯзи қиёмат инсонията Худованд вақте ки дубора зинда мекунад, аз ана ҳамон гармои офтоб, ин дӯстие ки ба хотири Худо буд, Худованд ҳамин ду дӯста аз гармои офтоб гирифта, зери сояи арши худаш бурда ҷо мекунад, ки ин албатта ки фазилату дараҷот аст. Пас мову шуморо месазад, ки ҳар оина ба хотири Худо дӯстӣ кунем ва ба хотири Худо якдигарра дастгирӣ кунем ва кӯшиш кунем, ки дар ҳама ҳолат дар паҳлӯи якдигар қарор дошта бошем. Ин буд саволи якуме, ки бародармон савол карданд. Ва саволи дуюме, ки алҳол додам бародар, ин аст, ки байни ду бародар, ду дӯсте, ки ба нохост аз рӯи нофаҳмоӣ ягон камбудие сар мезанад ва ин бародаро чӣ кор мекунанд? Ана ҳамун дӯстишона қатъ мекунанд. Дар ин маврид ҳадиси пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам аст: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله عفو يحب العفو. Яъне ки Худованд бахшанда аст ва бахшандаҳоро дӯст медорад. Яъне ки мову шумо бояд кӯшиш кунем, ки якдигарра бахшиш карда тавонем, аз камбудии узри якдигар гузашт карда тавонем, тибқи ин ҳадисе, ки дар алҳол мо баён кардем. Лабай, лабай. Ва алайкум салом. Нафаҳмидем. Яъне ки бародар болои бародар чӣ ҳақ дорад аз нигоҳи ислом? Бародар болои бародар чӣ ҳақ дорад аз дидгоҳи ислом, ҳамин хел? Саломат бошед. Саволи навбатӣ буд. Мо дар атрофи саволи дуюм сухан мекунем. Яъне ки Худованд бахшанда аст ва бахшандаҳоро дӯст медорад. Ва мову шумоам 70 узри як бародарра пеш кунем ва аз бародармон бояд ки озурда набошем, малол нашавем. Яъне ки имрӯз як бародар моро ба як хизмате занг мезанад ва як ҳоҷатша пешкаш мекунад. Вақте ки мо ҳоҷатша бароварда натавонистем дар сари вақт, дар ҳамон соати ваъдашуда, мо дарҳол робитамона бо он дӯст канда накунем. Яъне ки фикр кунем, ки шояд ҳамон ҳоҷати моро аз рӯи ягон мушкилӣ дошт, ки натавонист бароварда, шояд ки дар хона ягон беморӣ дошт, ки паси беморӣ саргардон буд, ё ин ки дар хидмати падару модараш қоим буд, ки вақти холигӣ пайдо накард, то ки ҳоҷати моро барорад. Ҳамин 70 узра пеш карда, баъдан мо аз бародармон агар малол шавем, баъд шариат иҷозат медиҳад. Лекин 70 узра мо бояд ки барои худмон пеш кунем, то ки дӯстии мо, бародарии мо қатъ нашавад. Ва ана ҳамин бахшиш, бахшоиши якдигар, бахшидани якдигара бинем, ки дар ҳадиси қудсӣ омадааст, ки Худованд ҳазрати Юсуф алайҳиссалом мефармояд, ки мегӯяд, ки эй Юсуф, сабаби авфи ту буд аз бародаронат. Ки баланд шидани мартабаи ту, ки баланд шидани мартабаи тура дар забони тамоми дӯстон ман зикр мекунам, гуфта дар ҳадиси қудсӣ омадааст. Яъне ки шумо медонед аз қиссаи ҳазрати Юсуф алайҳиссалом, ки дар Қуръон дар яке аз сураҳои сураи Юсуф омадааст. Замоне ки ҳазрати Юсуф алайҳиссалом, замоне ки тифл буданд, хурдсол буданд ва бародарош дар чоҳ андохтанд, ба муҷарраде ки бародарои бузургсолшон ҳазрати Юсуф алайҳиссалома дар чоҳ андохтанд, ҳазрати Юсуф ҳамон замон бародарошона бахшид, гузашт кард аз камбудиишон. Ва баъд аз ҷудоӣ тақрибан 30 чанд соле ки аз якдигар ҷудо буданд ин бародаро, баъд аз замоне ки якҷо шуданд ва бародаро огоҳ шуданд, ки ҳазрати Юсуф алайҳиссалом дар ҳоли ҳаёт қарор дорад, аз ҳамун рафтору кирдоршон бисёр нороҳат шуданд бародарои калон, ки бо Юсуф чӣ муомила карда буданд, ва гуфтанд, ки э бародари хурдии мо, он рафтори муомилае ки бо ту кардем, ҳақ дорам болои якдигар. Ҳадиси пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васалам аст, ки حق المسلم على المسلم خمس, ана ҳаққи мусалмон болои мусалмон панҷ аст. Якум ҳаққи мусалмон ҳамин аст, ки вақте ки як мусалмон салом медиҳад, ҷавоби салома гардондан, ин ҳаққи мусалмонӣ аст, ки ҳаққи як бародар болои як бародар аст, ҳатман бояд ҷавоби саломаш гардонда шавад. Ва дуюм ҳаққи мусалмон болои мусалмон ҳамин аст. Лабай, ва алайкум салом. Хоб, гӯш мекунам. Муомилаи ду дӯст байни якдигар. Саломат бошед. Ду дӯст. Саволи навбатӣ ҳамин будааст, ки муомилаи ду дӯст байни якдигар аз дидгоҳи ислом чӣ бояд бошад? Ва бародар болои бародар чӣ ҳақ дорад? Якум ҳаққуш ҳамин аст, ки ҳар вақто ки салом дод, ҷавоби саломша алек гирифтан аст. Ва дуюм ҳаққи бародар болои бародар ҳамин аст, ки замоне ки бародар бемор мешавад, аёдаташ бар мо воҷиб аст, ки ин ҳаққи бародари мусалмон болои бародари мусалмон аст. Ва мо шумо аз ҳадис медонем, ҳар замоне ки, ҳар лаҳзае ки мо, ҳар қадаме ки гузошта меравем барои аёдати як бародари бемормон, дар ҳар қадами мову шумо аҷру ҳасаноту подош китобат мешавад. Ва сеюм ҳаққи бародар болои бародар ин аст, ки агар ба нохост ба гӯши мо расид, ки фалон бародармон аз дунё гузаштааст, ҳатман мо рафта чӣ кор кунем? Дар ҷанозааш иштирок кардан, инам яке аз ҳаққҳои бародар болои бародар аст. Ва дигар ҳаққи бародар болои бародар ин даъвати як бародара қабул кардан аст. Лабай, лабай, ва алайкум салом. 224 21, 224 25 11. Бале. Ва панҷум ҳаққи бародар болои бародар ин ана ҳамон ҳар вақто ки як бародар мо шуморо даъват мекунад, мо даъвати бародармона чӣ кор кунем? Қабул кунем. Даъвати бародара қабул кардан воҷиб аст. Лабай, хати алоқа канда шуд. Ва бинем, ки дар ин саволи баъдӣ муомилаи ду дӯст чӣ гуна бояд бошад, бо бародар чӣ гуна бояд бошад муомилаи ду дӯст. Лабай, лабай. Хоб, ҳамида шумо занг задед, саволтон. Аҳа, майлиш. Хоб, хоб, саломат бош. Хоб, хоб. Хоб, хоб, саломат бошед. Савол ҳамин буд, ки муомилаи ду бародар бояд чӣ гуна бошад? Муомилаи ду бародар, Ҳазрати Умар фармуданд: вақто ки як бародарро мо намедидем, дарҳол мепурсидем, ки фалонӣ бародармон нест дар ҷамъияти мо. Дарҳол ба хонааш равона мешидем ва вақто ки дохили хона мешидем ва медидем, ки агар бародари мо бемор аст, чӣ кор мекардем? Аёдаташ мекардем ва ин аёдат мешуд. Ва агар бародари мо ба кадом як коре машғул мебуд, ана вақте ки мо ана кӯмакаш мекардем барои бартараф кардани кору бори хонаводааш, ин аллакай як дастгирии бародари мусалмон мешид. Ва агар аз инҳо берун мебуд, ё яъне ки он бародар бемор набуд ё ба кадом мушкилие рӯбарӯ набуд, ягон коре надошт, яъне ки аз ин берун ки бошад, чӣ ҳолате да ки қарор дошта бошад, аз ин ҳолат берун, ин аллакай чӣ мешавад? Як зиёрати бародар. Яъне ки мо муомиламона бо бародарот ҳамин хел гузорем, ки ана ҳамеша аз ҳолу аҳволшон бохабар бошем. Яъне агар ки дар масҷид надидем, дарҳол ба суроғаш равем. Агар дар ҷои ҷамъиятӣ як ҷо кор мекардем, ҳамкори мо аст, як рӯз ки наёмад, дарҳол бо тариқи телефонам ки бошад, алҳол ягон мушкилӣ нест, аз ҳолу аҳволаш бохабар бошем, ки шояд дар хонааш худаш бемор аст ё ягон беморӣ дорад, ё ки ягон мушкилӣ, бо ягон мушкилӣ рӯбарӯ шудааст. Ҳамин ҳолат мо чӣ кор кунем? Бояд ки бародари худмона амалӣ кунем, ба ҳамин сурат бародаримона давом бидиҳем. Ё ки агар бемор бошад, дар пештар чуноне ки қайд кардем, дар хабар гирифтани бемор чӣ қадар аҷру подошу фазилат аст ва мо шумо аз ҳамин фазилатҳо бархурдор мешавем. Ва дигар саволе ки бародар кардан дар инҷа дар масъалаи вай буд, муомила. Яъне ки мо дар ин мавзӯъ, дар ин масъала гуфтем, ки бояд тибқи ҳадис ва тибқи Қуръон амал шавад. Лабай, ва алайкум салом ва раҳматуллоҳ. Хоб, бародарое ки ана ин дар муҳоҷират, дар берунаи кишвар ё. Хоб, хоб, саломат бош. Саволи навбатии бародар ҳамин аст, ки бародарое ки аз кишвар берун ҳастанд, бо он бародаро, мисол, имрӯз бисёри мардуми мо дар муҳоҷирати меҳнатӣ дар давлати Русия қарор доранд ва ё ин ки дар давлати Ғарбу Аврупо кору фаъолият мекунанд, яъне ки бо он гурӯҳ мардум бародарӣ кардан оё аз нигоҳи ислом ҷоиз аст? Албатта, ҷоиз аст, ки мо, чунки мо панҷ намуди бародарӣ дорем, панҷ навъи бародарӣ аст. Якум, бародарӣ аз рӯи диндорӣ мешавад, ки алҳамдулиллоҳ, мову шумо имрӯз дар сарзамини мо ҳама мусалмон аст, ҳама диндор аст. Ва назар кунем дар масъалаи ҳамсояҳое ки дорем, бо он ҳамсояҳо мо бародарӣ мекунем, чи мардуми Ӯзбекистон бошад, Қазоқистону Қирғизистон, инҳо барои мову шумо бародари динӣ ҳастанд, яъне ки аз рӯи диндорӣ бо мо бародар ҳастанд. Ва дуюм навъи бародарӣ, ин бародарӣ аз рӯи насаб мешавад, ки чанд нафар бо якдигар бародар ҳастанд аз ҳисоби насаб, яъне ки падару модаршон яке аст, аз як падару модар ба дунё омаданд, ин мешавад албатта ки бародари насабӣ. Ва сеюм мешавад бародари разоӣ, яъне ду нафаре аст, ки аз як модар пистон ба даҳон гирифтанд. Мо бояд ки бародарӣ, ин бародаримонам риоя кунем, кӯшиш кунем, ки ин бародаримон тибқи дастуроти Қуръон ва аҳодис анҷом биёбад. Ва чаҳорум, ана ҳамон бародарӣ, чаҳорум бародар ва бародаре ки падар як ё модар як, падар ҷудо, модар ҷудо, яъне ки аз як падар ҳастанду бояд ки як навъи дигари бародарӣ аст. Ва панҷум бародари ҷинсӣ аст. Бародарии ҷинсӣ, бародарии ҷинсӣ ҳамин аст, ки он бародар бо мо диндор нест, яъне ки аз бародар Мазҳабӣ нестем, бародари ғизоӣ нестем, ҳам танҳо як бародари ҷинсӣ ҳастем, ки байни мо ҷинсият аст, унам аз ҷинси инсоният аст. Яъне ки имрӯз дар ана ҳамон чиз муҳоҷирати меҳнатӣ зиёдтар ба чашм мерасад ин ҳолатҳо. Дар он ҳолат, албатта, ки тавсияи мо ҳам ҳамин аст ва маслиҳати мо ҳам ҳамин аст, ки мо чӣ кор кунем? Кӯшиш кунем, ки бо он бародаро бародарӣ дошта бошем. Ба хотири чӣ? Ба хотири оне ки мо имрӯз дар ана ҳамон давлати чи Русия ё ки дигар давлатҳо дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор дорем, кӯшиш кунем, ки бо он мардум дар муносибати хуб қарор дошта бошем. Яъне ки бо лафзи имрӯза, ки мо ҳамун мардума бародар гуфта муроҷиат мекунем ё ки дар як корхона кор мекунем, ягон ишколе, ягон мушкилие надорад аз нигоҳи Қуръону суннат. Ин буд, бародарон, ана ҳамон мавзӯи имрӯз дар барномаи онлайнии Маркази Исломӣ, ки мавзӯи мо мавзӯи дӯстӣ ва бародарӣ буд ва чандин аз бародаро дар ин ҷо саволҳоро пешниҳод карданд ва ба қадри имкон мо ба ин саволҳо посухи худа пешниҳод кардем ва боварӣ дорем, ки мо бо шумо дар оянда боз дар ин барномаҳо бошем ва дигар устодо ҳам ки бошанд, ана боз бо шумо суҳбатҳо ороста хоҳем кард. Ва охиру даъвоно ан алҳамду лиллоҳи раббил оламин.